Дигар дуруд, дӯстони гиромӣ. Гузоришамонро аз варзишгоҳи Нефтяне, ки ноҳияи Рӯдакӣ, идома медиҳем. Бозии даври 13-ум аст. Кӯктош дар майдонаш дастаи Душанбе 83-ро қабул кардааст ва баъди қисми аввали вохӯрӣ ҳисоб 1-1 мусовӣ аст ва ҳоло қисми дуюми вохӯрӣ бояд оғоз шавад, аммо тавре дидем, 2 дақиқа вақти илова шуда дар қисми аввал буд ва барои ҳамин шояд дастаи Душанбе 83 ҳоло ба майдон наомадааст. Имрӯз футболбозони дастаи Кӯктош бо пироҳанҳои сафед, ки ҳоло дар майдон ҳастанд, ширкат доранд. Душанбе 83 бо пироҳанҳои сурх бозӣ карданд. Дар қисми аввали вохӯрӣ гуфтам ба маврид аст, ки бозии баробари дастаҳоро мо дидем, ҳарчанд имкониятҳои соҳибони майдон барои голзанӣ бештар буд, аммо онҳо истифода набурданд. Ду маротиба он бозигаре, ки ҳоло Беке Сиябачу дуедоне дар майдон ҳаст, таҳти рақами 7 дар ҳайати дастаи Кӯктош бозӣ мекунад ва баъди марҳилаи аввал ба ин даста гузашт аз дастаи Истаравшан, ду маротиба хост тавассути усули пушти сар ё худ қайчӣ тӯбро ба дарвоза занад, аммо ду маротиба ҳам хато кард. Дар мавриди дуюм бозигари хати муҳофизати дастаи Душанбе 83 Алишер Иргашев лат бардошт ва ба ӯ кӯмак расонида шуд. Ҳоло бошад, интизор мешавем, ки дастаи Душанбе 83 ба майдон ояд ва дар ин мавриде, ки ҳоло дар эфир қарор дорем, ҳаминро ҳам гуфтам ба маврид аст, ки баробарӣ дар майдон эҳсос шуд, ҳарчанд гуфтам, ки аллакай Кӯктош метавонист як гол бештар занад, чунки аз мавриди ниҳоят хуб ҳамлагари даста Муҳсин Абдуғафоров тӯбро ба сӯи дарвоза зада натавонист ва тӯб аз болои дарвоза ба беруни майдон рафт. Дар мавриди дигар дастаи Душанбе 83 бисёр як бозии хеле хуб нишон дод. Новобаста ба он ки дар сафар бозӣ мекунад, тавонист дар қисми аввал як ҳолати ниҳоят мушаввашро ташкил кунад дар назди дарвозаи дастаи Қурбоналӣ Бобоев ва партофти бозингар Адуҳене Коленс, на Явес Ноя Парфайд аз канори рост имкон дод, ки як тӯби ниҳоят зеборо Элчибек Равшанбеков ба тури дарвоза занад. Ин тӯб аввал ба тири дарвоза зад ва баъдан ба вориди дарвоза шуд ва аз он берун ҷаст, аммо довари вохӯрии имрӯза тавонист, ки ин ҳолатро пайхас кунад ва дар натиҷа футболголро дид Хуршед Адабоев ва ҳисоб кушода эълон гардид. Ин дар ҳолате буд, ки дар қисми аввали вохӯрӣ футболбозони дастаи меҳмон Душанбе 83 тӯбро ба самар расониданд, вале дар дақиқаи, ин дақиқаи 14-ум буда, дар дақиқаи 43-юм бошад, Холмурод Назаров, муҳофизатгар, ба назди майдони дарвозаи Душанбе 83 омад ва аз он истифода бурду ҳисобро баробар намуд. Хуб, қисми дуввум ҳам, дӯстони гиромӣ, шурӯъ шуд ва мо шумо идомаи ин бозиро мебинем, ҳарчанд бозӣ суръаташ он қадар, гуфта мумкин аст, ки баланди баланд набуд, аммо дастаҳо дар муқобили ҳам бозии ниҳоят хуб нишон доданд ва умед аст, ки қисми дуюми вохӯрӣ аз қисми аввалаш боз ҳам беҳтар хоҳад буд. Ҳайати дастаҳо дар қисми аввал чунин буд, ҳоло таъвиз дар қисми дуввум ҳам ба чашм намерасад. Соҳибони майдон бо чунин ҳайат дар майдон ҳастанд: дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев, рақами 88, муҳофизатгарон Аҳтамҷон Холбоев, 17, Принс Артур, 4, Холмурод Назаров, рақами 22, Эраҷ Раҷабов, рақами 21, ними ҳимоятгарон Ҳикматулло Расулов, 11, Бунёд Шодиев, 62, Муҳиддин Одилов, 72, Далер Ёдгоров, 18 ва ҳамлагарон ҳоло боз тавре дидем, Ҳикматулло Расулов ба ин тӯб нарасид, Муҳсин Абдуғафуров, рақами 8 ва Беке Сиябачу ё худ Дуелдони, рақами 7. Сармураббии дастаи Кӯктош Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. Ҳоло бисёр ҳолати хуб барои соҳибони майдон буд, аммо Муҳсин Абдуғафуров тӯбро аз даст дод ва инҷо Аъзам Муродов хеле хуб бозӣ кард ва ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Душанбе 83 дар марказ бо хатогӣ боздошта мешавад ва инҷо Бунёд Шодиев буд, ки дар муқобили Адуҳене Коленс, бибинед, на, инҷо Алишер Эргашевро ба мо нишон медиҳанд каме пештар ва дар натиҷа ин Алишер буд, ки тӯбро аз канори чап ба пеш партофт ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. Сармураббӣ гуфтем дастаи Кӯктош Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев, сардори даста Мамадқул Гулаев. Ҳоло футболбозони дастаи Душанбе 83 аз ин нуқта зарба мезананд. Ҳолати стандартӣ аст ва дар назди тӯб Иззатулло Рӯзиев. Иззатулло Рӯзиев дар як маврид дар қисми аввал лат бардошт ва хуб аст, ки ӯ дар майдон ҳоло боқӣ мемонад ва бозӣ идома меёбад. Душанбе 83 тӯбро ба бозӣ медоранд. Иззатулло Рӯзиев дар назди тӯб аст ва ҳоло тӯбро ба бозӣ медорад. Баъди як исти дуру дароз, ки дар ин маврид бояд назари худро ҳам кумитаи, намедонам, доварон Лигаи миллии футболи Тоҷикистон бояд пешниҳод кунад. Хуб, тӯб баргардонда мешавад ва соҳибони майдон лакай дар нимаи майдони Душанбе 83 ҳастанд. Бо суръати баланд инҷо Далер Ёдгоров зада аз пой афтонида мешавад ва маҳз инҷо Идрис Амину хато мекунад. Бубинед ин хатое, ки ҳоло содир шуд. То ҳол дар ин вохӯрие, ки мо гуфтем, ягон корти зард нишон дода нашудааст. Бозӣ ҳарчанд хатокориҳо ҳастанд, аммо на он қадар зиёд. Дар ин вохӯрӣ, ки ҳоло дидем, Ёдгоров тӯбро ба майдони назди дарвоза мепартояд ва муҳофизатгарон хуб аз ӯҳдаи баргардондан мебароянд. Инро Адуҳене Коленс дидем, ки баъди заданаш тӯбро ба Расулов, он аз майдон берун рафт ва ҳоло боз тӯб бармегардад ба бозикунони дастаи Кӯктош. Бисёр як ҳуҷуми босуръати футболбозони дастаи Душанбе 83. Элчибек Рашидбеков ҳамто надорад. Элчибек Рашидбековро мо дар лигаи якум хуб бозиашро ҳарчанд дида бошем ҳам, аммо дар замоне, ки дар дастаи Донишгоҳи Тоҷикистону славянии русии славянӣ мехонду, дар он дастаи РТСУ бозӣ мекард, дар ёд дорем. Ва маҳз қисми зиёди бозигароне, ки дар ҳамон дастаи РТСУ бозӣ мекарданд, дар ҳайати асосии дастаи Душанбе 83-ро ташкил медиҳанд. Ҳоло боз Далер Ёдгоров аз дур зарба мезанад, бисёр моҳирона Қараев дар ҷояш аст ва Азимҷон Қараев ин тӯбро дошта мегирад. Азимҷон Қараев ҳам солҳои зиёд дар клуби марказии варзиши Артиш бозӣ кард. Соли 2018 шаш вохӯрӣ гузаронид, 495 дақиқа дар майдон буд. Соли 2019 ӯ дар ҳайати ин даста буд, аммо натавонист бозӣ кунад ва баъдан гузашт ба дастаи Душанбе 83 ва ин дастаро ба Лигаи олии чемпионати мамлакат сафарбар кард. Имсол дастое, ки аз лигаи якуми чемпионати мамлакат ба лигаи олӣ гузаштанд, ҳунарнамояшон хуб аст, ғайр аз Локомотив Помир, ки дар поёни ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Дигар ҳолатҳо хеле хубанд. Хуб, ҳоло боз як голи дигарро мебинем. Бале, дӯстони гиромӣ, Беке Сиябачу голи навбатии худро ба дарвозаи дастаи Душанбе 83 мезанад. 2-1. Беке Сиябачу ё худ Дуедони, ки дар мавсими соли гузашта гуфтем дар ҳайати дастаи Истаравшан бозӣ мекард, нӯ бозӣ гузаронид, се маротиба ӯро аз майдон гирифтанд, як маротиба ба майдон омад, вале ягон голе назада буду. 737 дақиқа дар марҳилаи аввали чемпионати имсолии мамлакат дар ҳайати он бозӣ кард. Аммо баъди ба майдон омаданаш соли 2018 ҳам дар ҳайати Истаравшан буд, нӯ бозӣ гузаронидааст, ду гол ҳам задааст. Имсол бошад дар марҳилаи дуввум бошад. Ҳоло бубинед, ин бозингар ба дастаи Кӯктош омад ва фаҳмиши бозингарон ба ӯ хеле хуб аст, яъне ӯро меёбанд дар ҳолате, ки метавонад тӯбро ба самар расонад. Голи дуюмаш аст дар ҳайати ин даста, дастаи Кӯктош. Бозиаш ҳам бозии дуюм номбар мешавад. Ин аллакай 180 дақиқа бозӣ кардааст дар майдон ва фикр мекунам, ки акнун ин легионер метавонад, ки шумораи тӯбҳояшро аллакай ба дигар бозигароне, ки дар ин даста аз ҳама бештар гол заданду, 4 гол танҳо ба Муҳсин Абдуғафуров мансуб аст, аз ӯ ҳам пеш гузарад. Хуб, инро боз даврҳои минбаъда нишон медиҳанд. Тавре ман ба шумо гуфтам, дар чемпионати мамлакат ду даври навбатӣ ба вақти дигар гузаронида мешавад. Дар ин бора ман ба шумо маълумот додам. Аз сабаби он ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозиҳои дӯстонаи худро барпо мекунад, даври минбаъдаи чемпионат ба дигар вақт гузаронида шуд. Яъне бозиҳое, ки мебоист рӯзҳои 28, 29 август баргузор шаванд, ба дертар гузаронида шуданд. Даври 14-ум ба 7, 8 ва 11 сентябр гузаронида шуданд. Инчунин бозиҳои даври 15-ум ҳам. Ҳоло футболбозони дастаи Душанбе 83 ҳам хостанд тавозунро дар ин вохӯрӣ баробар кунанд, аммо ин ба онҳо муяссар нашуд. Аммо ин зарба ниҳоят зарбаи қотеи, фикр мекунам, ки инҷо Явес Ноя Парфайт буд. Бале, 26-ум бозингари рақами 26, ки ин бозингар дар мавриди охир ба дастаи Душанбе 83 омад. Ин бозии чорумаш аст, ягон гол назадааст, як голро аз курсии эҳтиётӣ гирифтанд. Хуршед Абдуллоев ҳоло ба майдон омад. Маҳз ӯ бози Адуҳене Коленсро иваз кард. Адуҳене Коленс он қадар хуб бозӣ намекунад. Хуб, дӯстони гиромӣ, Хуршед Абдуллоев, ман ба шумо гуфтам, ки сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ӯро ба бозиҳои дӯстонаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам бо дастаи Ӯзбекистон ва ҳам бо Амороти Муттаҳидаи Араб, ки ҳоло вақташ боз номуайян гардид, даъват кардааст. Аз ин танҳо гуфтам, аз Душанбе 83 Хуршед Абдуллоев аст, ки нав ба майдон баромад ва мо шумо бозиҳоро хоҳем дид. Хуршед Абдуллоев чӣ гуна бозӣ мекунад? Хуршед Абдуллоев дар мавсими имсола, ҳоло боз ба ин ҳуҷум нигоҳ мекунем, нигоҳ мекунем. На, инҷо Хуршед Абдуллоев дар 11 бозӣ, бозии 12-умаш бозӣ мекунад. Ду маротиба ӯро аз майдон гирифтанд, ду маротиба аз курсии эҳтиётӣ, маротибаи сеюм ба бозӣ омадааст. Муаллифи се гол аст, як маротиба бозигари беҳтарин шудааст. 836 дақиқа дар майдон буд. Ҳоло бошад, дар ҳайати дастаи Кӯктошам ду бозингар иваз карда мешавад. Мебинем, Холматов барои ба майдон омадан тайёрӣ мешавад ва Маҳмадшарифи Саидхоҷа ҳоло ба ҷои Муҳсин Абдулғафуров даромад. Бубинем, ки боз Собирҷон Холматов, бале, инҷо ба ҷои Ҳикматулло Расулов мебарояд. Дар бозии гузашта бо дастаи клуби марказии варзиши Артиш маҳз Ҳикматулло аз нигоҳи кортҳои зард ба бозӣ наомад ва аз аввал то ба анҷом Собирҷон Холматов бозӣ кард ва бозиаш ҳам хеле зебо буд, хеле хуб буд. Ҳоло боз як имконияти олӣ барои футболбозони дастаи Кӯктош. Ҳоло бубинед, боз Холмурод Назаров буд. Баробари ивазшавии бозингарон ҳуҷуми аҳлонаи дастаи Кӯктош қариб буд ба голи сеюм ҷамъбаст шавад. Ҳоло бубинед, инҷо бисёр моҳирона Холмурод бисёр бо сар хуб бозӣ мекунад. Аз аввал дар дастаи Кӯктош, аз он давраҳое, ки ба лигаи олӣ баромад, ин бозингар дар ҳайати ин даста аст ва бозӣ ниҳоят хуб нишон медиҳад. Ин зарбаи кунҷии дуюм аст аз ҷониби футболбозони дастаи Кӯктош дар бозии имрӯза ва Ёдгоров бисёр дур, бисёр дур зарба мезанад ва қариб тӯб аз майдон берун мешуд, вале ба ҳар навъ муҳофизатгарон ба майдон баргардониданд ва футболбозони ноҳияи Рӯдакӣ боз тӯбро ба бозӣ медоданд. Холматов Бомбеке аз даст пои ӯ тӯбро мегиранд, аммо фишор ҳанӯз идома дорад ва боз тӯб бармегарад. На, инҷо қоидавайронкунии футболбозони дастаи Кӯктош аз ҷониби маҳз Одилов ба қайд гирифта мешавад. Ҳоло боз як имконияти дигар ва зарба чӣ таъйин мешавад? Зарбаи ҷаримавӣ барои афтодани Элчибек Рашидбеков. Дар ҳақиқат бараъло маълум буд, ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. Ҳоло бори дигар аз такрор хоҳем дид. Бале, бубинед инҷо такрор. Элчибек, бале, пушти пой гузоштаанд ва аз ин хотир ҳоло маҳз принс Артур ин қоидаи бозиро вайрон кард ва ҳоло ин тӯбро ки ба ин тӯб зарба мезанад мебинем. Инҷа ҳам Явес Ноя истодаанд. Элчибек Равшанбеков, боз Аъзам Муродов. Аъзам Муродов дар як маротиба бозигари беҳтарин шудааст, аммо ягон гол назадааст. Фикр мекунам, ки зарбаҳояш он қадар сахт нестанд. Бозигари хати муҳофизат аст. Ба кӣ мегузаранд? Ба Аъзам Муродов. Бале, Аъзам Муродов зарба мезанад. Девори муҳофиз инҷо барҷост ва зарба ва ҳисоб баробар 2-2. Аввалин голашро дар ҳайати дастаи Душанбе 83 муҳофизатгар Аъзам Муродов ба самар мерасонад. Дақиқаи 69-уми вохӯрӣ голи аввалини Аъзам ва дар ҳамин маврид чӣ гуфтанӣ ҳастанд? Қурбоналӣ Бобоев тӯби 16-умро дар мавсими имсола аз дарвозааш гирифт. Ҳоло як бори дигар рӯбинед, чӣ хел ба зебогӣ тӯб ба девори муҳофиз бархӯрд ва самташро дигар кард. Албатта, барои дарвозабон инҷо монеа эҷод шуд ва аз ин рӯ ӯ надид. Вале ӯ барои ҳамин ҳоло мегӯяд, ки ман надидам, чӣ тавр шуд. Хуб, ба ҳар нав вақт ҳоле вақт зиёд аст, 10 дақиқа бозӣ истода буд. Фикр мекунам, ки ҳоло мо боз хеле зиёд вақт дорем барои дигар кардани ҳисоб ва тамошои ин бозӣ. Ҳоло боз як хатокории бозикунони дастаи Душанбе 83 дар канори чапи майдон дар муқобили Далер Ёдгоров онҷо ҳаст. Ҳоло ба ин тӯб мерасад Далер. Хеле моҳирона пушти пой, тӯб дар назди дарвоза аст, аммо касе онро истифода намебарад. Бисёр як ҳолати номувофиқро худи муҳофизатгарон инҷо ба вуҷуд оварданд. Муҳофизатгарони дастаи Душанбе 83. Муҳиддин Одилов ба канор. Дилшод Вусиев ҳам дар майдон ҳаст. Дӯстони гиромӣ, Дилшод Вусиев каме мо инҷо надидем. Дилшод Вусиев, Дилшод Вусиев дар майдон аст ва ин на, ин, бубахшед, маъзарат мехоҳам, ин рақами 17-ум капитани дастаи Кӯктош аст, Аҳтам Хулбоев. Ҳоло боз як ҳолати дигар, хуб рафту баргашт монандӣ кард. Каме ин ҳолат шуданаш мумкин буд. Ба ҳар нав, ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Кӯктош боз идома меёбад. Аз ин ҳолат маъзарат мехоҳем. Хуб, Маҳмадшариф Розода аз пой меафзоянд, як зарбаи дигар, вале аз чӣ бошад, ки Хуршед имрӯз Хуршед Адабоев ҳоло ба додани кортҳои зард оғоз накардааст. Ҳоло имконият буд, ки пеш аз вайроншавии ин қоидаҳоро бигирад ва бозигароне, ки ду-се маротиба аз қоидаи бозиро вайрон мекунанд, ҷазо диҳад. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар. Ҳамин гуфтам, Аҳтам Холбоев, капитани дастаи Кӯктош, ки ҳоло бубинед, аз пушт вақте ки ҳаракат мекунад, ӯ хато кардани ман бесабаб нест. Якбора ҳоло ҳам парешон шуд. Ба ҳар нав, ҳуҷуми дастаи Душанбе 83, бисёр ҳуҷуми босуръати футболбозони ин даста. Ҷонс ба тӯб наздик мешавад, тӯбро бармегардад ба Қафо саросия мешаванд бозигарони дастаи Душанбе 83 ва тӯбро аз даст медиҳанд. Хуб, фикр мекунам, ки ин барои онҳо он қадар муҳим нест, чунки ҳисоби 2-2 дар муқобили дастаи Кӯктош, яке аз дастаҳои пурқуввати Лигаи Олии чемпионати мамлакат, ки соли 2018 баъди ба чемпионати Тоҷикистон ба Лигаи Олӣ баромадан соҳиби ҷои сеюм шудааст. Агли Ҷонсро мекӯбанд ва ҳамчунин бозингари нав ба майдон омада, узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ба шумо ман гуфтам, инҷо Хуршед Абдуллоев омадааст. Ҳоло ҳамин қоидаи бозӣ, ки вайрон шуд, аз ҷониби Хуршед Абдуллоев буд. Бояд стандартиро истифода бурдан ниҳоят муҳим аст дар бозии футбол. Маҳз ҳолатҳои стандартӣ метавонанд барои футболбозон дар ғалаба кардан кӯмак расонанд. Улмуруд Назаров тӯбро ба пеш мезанад, бармегардад тӯб ба маркази майдон. Боз як ҳуҷуми хуби дастаи Кӯктош инҷо шурӯъ мегардад. Холматов, Собирҷон Холматов бори дигар тӯбро ба назди имконияти олӣ ва бубинед, боз як зарбаи дигар. Чӣ гуна ин ҳолатро футболбозони дастаи Кӯктош ба амал намеоранд? Баъди он ки инҷо хеле моҳирона бозӣ мекунад Мбеке, тӯбро ба тири дарвоза куфт, аммо зарбае ки инҷо ҳоло Маҳмадшариф ба дарвоза зад, Далер Ёдгоров буд, ки ин тӯбро партофт. Бубинед, ҳоло ин Маҳмадшариф чӣ гуна ин зарбаро барбод дод. Хост ин ҳам бе ягон ист якбора тӯбро ба дарвоза зад, хато кард. Ҳоло он ки дар пеши ӯ ҳеҷ кас набуд, метавонист тӯбро нигоҳ дорад, баъд зарба занад. Футболбозони дастаи Кӯктош бозиашонро тарҳашро дигар карданд, ҳамеша дар хати ҳуҷум ҳастанд ва вазъиятҳои ниҳоят мувофиқи голзаниро ба вуҷуд меоранд. Ҳоло боз бубинед, Бунёд Шодиев боз як партофти дигар ба майдони назди дарвоза. Шодиев ба он Бунёд Шодиев нарасид. Хати ҳимояи дастаи Кӯктош каме ҳоло фикр мекунам, ки барои гол задан кӯшиш мекунанд, ба пеш рафтааст ва имконияти гол задан барои футболбозони меҳмон дастаи Душанбе 83 хеле ҳам фароҳам омадааст. Ҳоло бори дигар бубинед, футболбозони дастаи Кӯктош тӯбро аз даст медиҳанд, аммо онро бармегиранд. Назаров дар марказ ба канори чап, инҷо Далер Ёдгоров аст. Далер Ёдгоров имрӯз як паси головари хубро ҳам ба иҷро расонд, аммо тӯбро назаданд. Ҳоло боз як имконияти дигар барои бозигарони дастаи Кӯктош. Ин навбат бибинед, боз тӯб баргардонида мешавад аз ҷониби капитани дастаи Кӯктош Аҳтам Хулбоев ва ин муддат хеле дурудароз тӯб дар назди пои футболбозони дастаи Кӯктош аст. Принс бори дигар тӯбро ба пеш равон мекунад ва Қараев, Азимҷон Қараев, ӯ имкон дорад, ки як лаҳза таваққуф кунад ва ҳамдастаҳояшро барои ором идома додани бозӣ даъват кунад. Боз тӯбро ба марказ ба футболбозони дастаи Кӯктош мепартояд. Част мегӯяд довар, инҷо ҳолати ғайрибозӣ аст. На, пештар қоидаи бозӣ пештар вайрон шуда буд, аз ин рӯ ҳоло нигоҳ доштан ин Бозиро дар бале ин баъди он ки ҳамун истинҷо ҳолати шояд вайрон кардани қоида буд ва баргардонанд тӯбро ба нимаи майдонии дастаи Душанбе 83. Хуб, ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон киҳо ҳастанд, ки шарафи Тоҷикистонро имсол ки бозиҳои расмӣ надорем, аммо дар бозиҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд. Дар бораи дарвозабонҳо гуфтем. Муҳофизатгарон Ахтам Назаров, Искандар Ҷалилов, Табрез Давлатмир, Зоир Ҷурабоев аз Истиқлол даъват шуданд, Манучер Сафаров аз Локомотив Помир, Хуршед Бекназаров, Алишер Баротов аз Хуҷанд. Нимҳимоятгарон Ҷалилов Алишер, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Панҷшанбе, Муҳаммадҷон Раҳимов аз Истиқлол, Илҳом Баротов аз Истаравшан, Умарҷон Шарипов аз Хатлон, Шарафҷон Солиев аз Файзканд, Комрон Турсунов аз Моҳун Багани Ҳиндустон, Хуршед Абдуллоев ҳоло ки дар майдон аст, Душанбе 83 таҳти рақами 77 ҳоло дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳамлагарон Манучер Ҷалилов, Шериддин Бобоев Истиқлол, Ҷаҳонгир Эргашев, Дилшод Бозоров ва Тоҳир Мавлудостов ҳама аз Хуҷанд ҳастанд. Инҳо ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст, ки тавре ман гуфтам 3 сентябр бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар шаҳри Тошканд як бозии дӯстона анҷом хоҳанд дод. Усмон Тошев албатта ба ин бозигарон умеди калон дорад, аммо чизи дигар ташвишовар аст, ки дар сурати бозӣ накардани Рустам Ятимов, ки дар чемпионати мамлакат имсол ҳамагӣ 5 тӯб сар додааст, ду дарвозабони дигар Қирғизбоев аз Локомотив Помир, ки 21 тӯб аз дарвозааш гирифтааст, ва ҳамчунин бозигари дастаи Кӯктош Бобоев, ки ҳоло 16 тӯб аз дарвозааш гирифтааст, шарафи Тоҷикистонро ҳимоя мекунад. Хуб, барои дарвозабонҳо шояд набудани Рустам Ятимов каме ҳам вазъиятро хуб дигаргун кунад. Хуб, ба ҳар нав мо месанҷем, ки чӣ гуна дастаи мунтахаб бо ин дарвозабонҳо бозӣ мекунад ва чӣ гуна бозӣ хоҳем кард. Ҳоло зарбаи стандартӣ, зарбаи ҷаримавӣ ба сӯи дарвозаи дастаи Душанбе 83 ва дар назди тӯб Далер Ёдгоров истодааст. Бунёд Шодиев фикр мекунам, ки Далер бояд зарба занад. Хуб, девори муҳофизам аз 4 бозингар сохта мешавад. Принс Артурам инҷо ҳаст. Зарба зада мешавад, бисёр ҳам хатарнок, вале аз назди дарвоза ба беруни майдон меравад. Дақиқаи 80 паси сар мешавад. Тавре ман гуфтам, як ист буд. Ҳоло дар ҳайати дастаи Душанбе 83 бозигарон иваз карда мешаванд. Таҳти рақами 30 инҷо Лук Менҷана Леонел ба майдон меояд. Маҳз Агбле Ҷонсро иваз кард. Ҳоло бале, Агбле Ҷонс ва бозигари дигар киро иваз мекунад. Боз як бозигари дигар инҷо ҳузур дошт. Бале, рақами 17 Парвизҷон Ҳомидов ба майдон омад ва ӯ Аъзам Муруновро, муаллифи гули дуюми дастаи Душанбе 83-ро иваз кард. Муҳофизатгар ба ҷои муҳофизатгар ва ҳоло футболбозони дастаи Кӯктош акнун ҳама саросинавор ба пеш мераванд. 10 дақиқаи дигар аз рӯи он сониясанҷи мо, вале боз илова хоҳад шуд. Ҳоло имконият барои бозигарони дастаи Кӯктош Маҳмад Шариф ва аз дур зарбаи Бунёд Шодиев зад. Аз дур умуман зарбаҳои Бунёд Шодиев хеле сахту нишонрас ҳастанд ва имрӯз ҳам дар як маврид як зарбааш ниҳоят қотеъ буд, аммо Азимҷон Қараев он зарбаро баргардонид. Ӯ боло Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев тарзе мебинем дар хати пеш бозигаронро мегӯяд, ки ба қафо наоянд. Ҳарчанд дар қисми аввал бозигарони дастаи Кӯктош баробар ба хати дифоъ меомаданду ба пеш мерафтанд, аммо ҳоло бошад қисме аз бозигарон, қариб 4-5 нафар аз нимаи майдони дастаи Душанбе 83 ба берун намеоянд. Тӯбро мегиранд бозигарони дастаи Кӯктош. Бунёд Шодиев ба пеш бо Маҳмад Шариф буд, тӯбро аз даст медиҳад Маҳмад Шариф. Инҷо боз Муҳиддин Одилов кӯмак кард, тӯбро баргардонид. Бори дигар капитани даста Аҳтам Холбоев ва Собирҷон Холматов. Собирҷон Холматов тӯбро хеле дур партофт, аммо ба тӯб соир шуд. Адуҳене боз як маҳорати фардии худро нишон медиҳад. Имконияти хуб, вале боз як хато аз ҷониби муҳофизатгарони дастаи Душанбе 83. Чунин зарбаро аз чунин масофа каме пештар буд, ягон 1.5-2 метр пештар буд. Бозигарони Душанбе 83 бо зарбаи Аъзамҷон Муродов ҳал кардан. Ҳоло бубинед, вале ду нафар инҷо қоидаро бараъло вайрон карданд. Ин бараъло аст, Иззатулло Рӯзиев буд. Ҳоло акнун ин гуна зарбаро чӣ гуна истифода мебаранд бозигарони дастаи Кӯктош? Азимҷон Қараев ҳоло дастур медиҳад ба муҳофизатгарон ва худи девори муҳофизе ки бунёд хоҳад шуд. Шодиев зарбаҳои хуб дорад. Маҳмадшариф ҳам ҳоло барои зарба задан омода мешавад. Маҳмадшарифи Саидхоҷа, Маҳмадшарифи Саидхоҷа дар марҳилаи дуюм аз дастаи Хуҷанд ба ин даста гузашт. Аз ин пештар дар дастаи Кӯктош бозӣ мекард. Яъне баргашт ба ин дастае ки пештар дошт. Барои девори муҳофизро дуруст мондан баҳс талошҳо зиёд аст, чунки ду нафар ҳам Холматов ва ҳам инҷо Муҳиддин Одилов ба онҳое ки дар девори муҳофиз истодан халал мерасонанд. Бунёд Шодиев, Маҳмадшариф, бале, Маҳмадшариф зарба мезанад, аммо тӯб ба девори муҳофиз бархӯрда аз майдон берун меравад. Зарбаи навбатии кунҷӣ аз канори рости майдон, аз чорумин зарбаи кунҷиест ки ҳоло футболбозони дастаи Кӯктош ба иҷро мерасонанд, вале боз ивазшавӣ дар ҳайати дастаи Кӯктош ба чашм мерасад. Азизбек Султонов рақами 9 ба майдон омад. Ӯ Муҳиддин Одиловро иваз кард. Ва инчунин бозигари рақами 4 иваз карда мешавад, Принс, ва ба майдон таҳти рақами 77 ҳоло имконияти хуб барои бозигарони дастаи Кӯктош, вале инҷо ин чиз барҳам хӯрд. Ҳоло бори дигар мебинем, муҳофизатгарон хуб бозӣ мекунанд. На ин тарзи бозие ки ҳоло футболбозони дастаи Кӯктош ба амал оварда истоданд, ҳеҷ наметавонад ки дар ин бастагӣ ба гол задан расонад онҳоро. Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев дар по рост аст. Хуб, инҷо фикр мекунам худи бозигари дастаи Душанбе 83 худро дар ин ҳолат гирифтор кард. Як бори дигар, бале, қазияи довар чӣ гуна аст? Бозигари нав ба майдон омада Азизбек Султонов. Азизбек Султонов ин бозии ҳаштумаш аст дар ҳайати дастаи Кӯктош. Аз ин пеш 6 маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Муаллифи 2 гол ҳам ҳаст, яъне 2 голро дар ихтиёр дорад ва фикр мекунам ки ин ҳамлагари беҳамто ҳаст ва ба даста кӯмак расонда мекунад. Бале, корти аввалини зардро мо дидем, ҳоло ба маҳз ҳамин Алишер Эргашев дода мешавад. Ин аввалин корти зард дар бозии имрӯза дар ҳайати дастаи Душанбе 83 ва ҳам дастаи Кӯктош аст. Дастаи Кӯктош ҳоло корти зард нагирифтанд. Як партофти қулай барои гол задан барои футболбозони дастаи Кӯктош, ҳолати ғайрибозӣ барои Собирҷон Холматов. Бале, инҷо беке Сиябачо ҳам дар ҳолати ғайрибозӣ қарор дошт, беҳтар ӯ дар ҳолати ғайрибозӣ буд. 2-2 аст дӯстони гиромӣ. То анҷоми бозӣ чанд дақиқаи дигар вақт боқӣ мондааст, аммо фикр мекунам ки боз бештар, боз на камтар аз 8 дақиқа бояд инҷо илова шавад, чунки бозӣ манъ шуда буд ва мо инро дидем. Ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Душанбе 83 ва имконияти олӣ ва бубинед инҷо Бобоев хеле хуб бозӣ мекунад, дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон. Баъди зарбаи Фарҳод Қосимов тӯбро бо душворӣ бо як сейфи олӣ баргардонд. Ҳоло бубинем ин такрори ин ҳолатро. Футболбозони дастаи Кӯктош имконият доданд, ки Қосимов зарба занад. Бале, инҷо бисёр хуб ин тӯб баргардонда шуд. Зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи Душанбе 83 яке аз зарбаҳои кунҷии аввалин аст, ки дар бозии имрӯза онҳо мезананд. Тӯб аз майдон берун меравад. Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ташвиқ мебарад байни бозигаронаш. Вақт кам мондааст, бояд ғалаба кунанд, чунки агар ҳар касе шунида бошад ё дида бошад, Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев гуфт мақсади асосии мо роҳхат гирифтан ба бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё, ки соли оянда аз Тоҷикистон 3 даста, яке дар лигаи олӣ, дар ҷоми лиги чемпионҳои Осиё ва 2 дастаи дигар дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ширкат меварзанд. Мақсад дар назди ӯ ҳамин гузошта шудааст. Барои ин ҳатман ғалаба барои дастаи Кӯктош зарурат дорад. Агар ғалаба намекунанд, пас барои онҳо боз ҳам душвор хоҳад шуд, чунки дастаҳо бисёр барои хол гирифтан муборизаи беамон мебаранд. Ҳоло боз як қоидавайронкунӣ дар наздикии майдони назди дарвоза ҳаст ва ҳоло боз як зарбаи дигар мо аллакай дидем инҷо, ки футболбозони дастаи Кӯктош чӣ гуна зарбаҳо иҷро мекунанд, аммо бенатиҷа аст. Як зарбаи Душанбе 83, як чунин зарбаи ҷаримавие, ки шуд стандарти бо гол анҷом ёфт. Ҳоло чӣ гуна бозӣ мекунанд футболбозони дастаи Кӯктош? Партоф анҷом медиҳад, бисёр моҳирона аст ва тӯб қариб буд, ки ворид дарвоза шавад. Аз инҷо Қараев инҷо хуб бозӣ мекунад, тӯб аз майдон берун шуд, вале лаб бардошт, фикр мекунам аз инҷо Қараев. Ҳоло бибинед, бо Назаров буд, ки ин тӯбро ба сӯи ҳамдастааш партофт ва агар аз инҷо Қараев маҳорат нишон намедод, он вақт тӯб ворид дарвоза шуданаш мумкин буд. Бубинед бори дигар, бале, Назаров буд. Агар тӯб Азимҷон бо дасташ намерасид, тӯб ҳатман вориди дарвоза мешуд ва инҷо Азизбек Султонов худ вориди дарвоза шуд. Бисёр як зебо аст, бисёр як тарҳи бозие ки карданд инҷо, як бозигузорие ки карданд. Бале, 14 дақиқа дуруст аст. Ман гуфтам на камтар аз 8 дақиқа, албатта 14 дақиқаи дигар илова карда мешавад ва дастаҳо боз 14 дақиқаи дигар бозӣ мекунанд. Бо зарбаи кунҷии панҷум аз ҷониби футболбозони дастаи Кӯктош Далер Ёдгоров зарба мезанад. Боз инҷо Назаров ҳаст. Боз Назаров бисёр гуфтам моҳирона имрӯз бозӣ мекунад, боз зарбаҳои сар вазъиятҳои қулайро ба вуҷуд меорад. Мо дидем Хуршед Абдуллоев буд, ки ҳоло тӯбро боқӣ гузошт барои Алишер Эргашев. Тӯб насиби футболбозони Кӯктош мешавад ва боз онҳо ҳуҷуми худро аз канори чап бештар, ҳоло баъди Ҳикматулло Расулов аз майдон рафтан, онҷо маҳз Далер Ёдгоров аст ва ба воситаи Далер Ёдгоров онҳо ҳуҷуми худро аз канори чап бештар ташкил мекунанд. Ҳоло боз як хатои бозигарони дастаи Кӯктош ва вақташон касе дар пеш нест. Қурбонали Бобоев сахт ӯро ба пеш мезанад. Боз як афтиши бозигарони дастаи Кӯктош, боз Беке, боз як имконияти хуби голзанӣ барои футболбозони дастаи Кӯктош. Ин ҳам барбод рафт. Элчибек хуб инҷо истифода бурданашон мумкин аст. Ҳолатҳои хуби голзаниро бозигарони дастаи Душанбе 83, чунки соҳибони майдон ҳамагӣ дар пеш ҳастанд барои ҳисобро боз ҳам ба нафъи худ гардонидан, аммо ин ба онҳо муяссар намешавад. Хуб, дигар зарбаи кунҷии дигари футболбозони дастаи Душанбе 83. Хуршед Абдуллоев аст. Биёед аз наздик шинос мешавем. Ӯ узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст. Охират хуб ин тӯбро ирсол накард. Тӯб дар майдон боқӣ монд. Беке бисёр моҳирона, суръати баланд. Вале бибинед, Алишер чӣ гуна хуб бозӣ мекунад инҷо. Алишер Эргашев. Азим Қараев фикр мекунам, ки имрӯз яке аз бозиҳои беҳтаринашро барпо кард. Чанд ҳолатҳои бисёр хатарнокро баргардонид, ҳам дар қисми аввал, ҳам дар қисми дуввум. Ҳоло боз Душанбе 83 ба пеш меравад. Янес Ноя Парфайт аз дур зарба зад. Бозигари нави дастаи Душанбе 83. Бозии чорумаш аст, гуфтем. Инҷо хатои Холбоев, капитани даста, ки дар рӯи мо ҳам хато кардем. Тӯбро гирифт ва баргардонд ба хати пеш. Азизбек Султонов, Мбеке. Ба рафти бозӣ, низоми бозӣ дар хати пеш аз ҷониби футболбозони дастаи Кӯктош каме ҳам фарсуда шуд, яъне хуб нашуд. Ҳоло Мбеке боз як зарба хост занад аз дур, аммо зарбааш ба муҳофизатгар бархӯрд. Бунёд Шодиев. Таразим зарбаи Холмадов ҳам ба ҳамдастаяш нарасид. Ҳоло боз хатокорӣ дар маркази майдон. Футболбозони дастаи Кӯктош ба пеш мераванд, аммо инҷо хато бозӣ мекунад маҳз Шодиев. Боз ҳоло фурсат барои футболбозони дастаи Кӯктош ҳаст, барои футболбозони дастаи Душанбе 83 ҳам, ва Иззатулло Рӯзиев лат бардоштааст. Ҳоло бибинед, инҷо ба ҳам задани ду футболбозро ба мо нишон медиҳанд ва Лук Менҷана Леонел ҳам худро нишон дод. Ин ҳамон ҳолате буд, ки инҷо хатогӣ ба қайд гирифта нашуд ва ҳоло кӯмак мерасонанд ба Иззатулло Рӯзиев ва фикр мекунам, ки боз як дақиқаи дигар бештар дар ин ҷо ист буд, боз вақт кашол ёфт. Интизор аст, ки кай тӯбро ба бозӣ дарорад. Хуб, Расулло Рӯзиев аз майдон берун бароварда мешавад ва бозӣ идома меёбад. То ба охир ман фикр мекунам, ки Душанбе 83 хеле хуб мубориза мебарад барои ин натиҷаро нигоҳ доштан. Дар сафи пеш буданд, баробар шуд ҳисоб, боз дар баъдан бо ҳисоби 2-1 дар сафи қафо ва ҳисобро баробар карданд ва дигар бозӣ идома дорад, баробар 2-2. Боз 8 дақиқаи дигар дастаҳо дар майдон бозӣ мекунанд. Барои онҳое, ки дер ин гузориши шуморо тамошо мекунам, ёдрас мешавем, ки дар дақиқаи 54-ум маҳз ист дар ин вохӯрӣ ба амал омад. Мухлисон ба варзишгоҳ даромаданд. Аз ин хотир довар ва масъулони бозӣ имрӯза ба қароре омаданд, ки бозиро манъ кунанд, то ин ки мухлисон аз варзишгоҳ ба берун раванд. Аз ҳамин хотир 14 дақиқа вақти иловагӣ таъин шуд, ки ҳоло мо шумо онро мебинед. Бунёд Шодиев, Далер Ёдгоров, як паркуфти хеле моҳирона аст, боз як имконияти хуб ва инҷо бубинед, Маҳмадшариф наметавонад, ки Маҳмадшариф Саидхоҷа тӯбро аниқ ба сӯи дарвоза занад. Ҳоло ки имконият барои ин бозингар буд, дар бозии пешинаш ҳам мо ин чизро дидем. Маҳмадшариф ин бозии чорумаш аст, як тӯб задааст аз зарбаи пеналти дар ҳайати дастаи Кӯктош дар марҳилаи дуввум баъди аз Хуҷанд ба ин даста гузаштанаш. 184 дақиқа дар майдон бозӣ кардааст. Ҳоло боз футболбозони дастаи Кӯктош боз як қоида вайронкунӣ. Ҳоло корти дуюми зард ба бозигарони дастаи Душанбе 83 нишон дода мешавад, маҳз ба Далери Имомназаров. Далер Имомназаров ин корти сеюми зардаш аст дар мавсими имсола, як корти сурх ҳам гирифтааст. Ин зарбаро Бунёд Шодиев чӣ гуна иҷро мекунад, ҳоло бояд бубинем. Ҳа, бозигарони дастаи Кӯктош дар майдони назди дарвоза ҳастанд. Бисёр олӣ ба Назаров, вале Назаров ин навбат тӯб хеле баланд буд ва каме бо расиши сараш мавҷи ҳаракати тӯбро дигар кард, вале на ба он сӯе, ки бояд мерафт. Боз 5 дақиқаи дигар. Азимҷон Қараев, ҳуҷуми бозигарони дастаи Душанбе 83 бисёр моҳирона. Боз як зарбаи хуб аз ҷониби Фарҳод Қосимов. Фарҳод Қосимов имрӯз хеле зиёд зарба мезанад. Фарҳод Қосимов голе назадааст. Ин бозӣ 12-умаш аст. Ду маротиба ӯро аз майдон гирифтанд, ду маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Се корти зард ҳам дорад. 633 дақиқа дар майдон аст. Хуршед Абдуллоев, Хуршед Абдуллоев алҳол ба чашм намерасад ҳунарнамояш, ки мо гуфтем ду маротиба бозигари беҳтарини даврҳо. Ҳоло боз тӯбро муҳофизатгарон мегиранд ва довар боз шутак мезанад, ки бояд тӯб аз нав ба бозӣ дароварда шавад. Тӯб аз майдон рафтааст. Содирҷон Хулматов бо капитан Ахтамҷон Холбоев. Хуб, имконияти бозигарони дастаи Кӯктош оҳиста оҳиста барҳам мехӯрад. Боз 3 дақиқаи дигар онҳо агар ҳамин тавр бозӣ кунанд, бозии мусовӣ анҷом ёфтанаш мумкин. Он вақт дар ҷадвали мусобиқа, тарзе ман ба шумо гуфтам, дар мавриди бозиҳои имрӯза боз як бозии дигар ҳам баробар бо бозии мо идома дорад. Ин бозӣ дар шаҳри Турсунзода аст. Ҳисоб 0 Регар ТадАЗ Локомотив. Бозӣ ба анҷом расид бо ҳисоби 0-0 ва ин бозии Кӯктош бо Душанбе ҳанӯз идома дорад. Дақиқаи 102 паси сар мешавад. Боз 2 дақиқаи дигар. Ҳоло бубинед, ин зарбаи дигаре буд ки дастаи Кӯктош бахти худро санҷидан, аз дур зарбаҳо зада мешаванд. Дигар наздик рафтан каме ҳам душвор шудааст. Хати муҳофизати дастаи Душанбе 83 нағз хуб бозӣ мекунад. Ҳоло боз як имкони дигар, боз як довар инҷо бозиро манъ кард. Боз футболбозони дастаи Кӯктош зарба мезананд ва ин шояд яке аз ҳуҷумҳои охирини соҳибони майдон дастаи Кӯктош бошад. Дар ҳолате ки ҳоло мо шумо мебинем, дар ҷадвали мусобиқот тағйирот ба вуҷуд намеояд. Кӯктош 20 имтиёз мегирад. Клуби марказии варзиши Артиш дар сурати ғалаба дар инҷо боз як ҳолати дигарро истифода намебаранд. Инҷо маҳз Азизбек Султонов буд, рақами оне ки ба майдон омад, метавонист ин тӯбро ба дарвоза занад. Ин ҳам тӯбро баланд зад. Бубинед, боз Бунёд Шодиев тӯби хубро бардошт ва инҷо тӯб баланд буд, баланд буд, аз ин сӯ аз ин рӯ ба болои аз дарвоза хеле баланд ба беруни майдон рафт. Локомотив як имтиёз гирифт, ҳафт имтиёз дорад, дар зинаи охир ҷойгир шудааст. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар бо Султонов зада аз пой афтоида мешавад. Дастаи Регар зада 9 имтиёз гирифт. Бозиҳои дигар ба шумо ман гуфтам ки рӯзи душанбе пагоҳ баргузор мешаванд. Он вақт хоҳем дид ки кадом даста баъд боз ба бозиҳои минбаъда боло меравад. Хуҷанд бо Файзканд бозӣ дорад пагоҳ, Истаравшан бо Истиқлол ва Хатлон бо клуби марказии варзиши Артиш. Дар сурати ғалаба кардани Хатлон мавқеаш дар зинаи дуюм устувор мешавад. Хуб, Истаравшан Истиқлол инҷо агар Истиқлол ғалаба кунад, Хуҷанд бо Файзканд ба бохт рӯбарӯ шавад, чемпиони имсолаи мамлакат Истиқлол пеш аз муҳлат эълон мегардад. Вале дар сурати ғалаба кардани Хуҷанд боз як-ду даври дигар барои муайян кардани чемпиони имсола идома хоҳад ёфт. Боз хуб, он 14 дақиқае ки довар илова карда буд ба анҷом расид. Ҳоло бори дигар бубинем ки чӣ ҳолат инҷо рух медиҳад. Ин зарбаи шояд аз охирин бошад. Далер Ёдгоров дар назди тӯб аст ва ҳама бозигароне фикр мекунам дастаи Кӯктош акнун дар майдони назди дарвоза хоҳанд буд. Далер Ёдгоров бисёр олӣ инҷо ва тӯбро зада аз майдон берун мекунанд ва фикр мекунам ки инҷо ҳоло иштаки довар бояд баланд шавад. На, ҳоло имконият медиҳад ки ин тӯб то ба анҷом дар бозӣ боқӣ монад. Назаров боз як ҳолати дигар, аммо аллакай инҷо тӯб насиби футболбозони дастаи Душанбе 83 мегардад. Ист буд, шояд барои ҳамин ҳам боз як дақиқаи дигар довари вохӯрӣ вақтро илова карда бошад, чунки ба Эзасолрӯзиев кӯмак расониданд тақрибан беш аз як дақиқа. Ва Душанбе 83 ҳоло метавонад як имкониятро истифода барад ва бозӣ бо ғалабаи онҳо ба анҷом расад, аммо ин корро намекунанд. Лук Менҷана яъне Лоло Қоидаи бозиро вайрон мекард. Сиюм футболбози легионери дастаи Душанбе 83 ва боз ҳуҷуми соҳибони майдон ва боз як имконияти охирин. Далер Ёдгоров, Далер Ёдгоров тӯбро ба кисе намедиҳад, ба канори майдон меравад то партофт иҷро кунад. Ба ӯ муваффақ мешавад, бале, партофти ӯ ба анҷом мерасад. Маҳмад Шариф ва Мубеке тӯбро мепартояд, аммо Мубеке ин тӯбро дар майдон нигоҳ медорад хеле бо суръати баланд. Партофи дигарро анҷом медиҳад ва инҷо ба тӯб намерасанд. Хуб, дигар фикр мекунам ки тамом, бале, вақти бозӣ ба анҷом расид. Вохӯрии байни дастаҳои Кӯктош Кӯктош ва Душанбе 83 дар даври 13-уми чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи Олӣ бо ҳисоби мусовии 2-2 ба поён расид ва ҳоло ду нафар онҳое ки лат барӯшанд ба мо нишон дода мешаванд, вале фикр мекунам, ки довари вохӯрӣ аллакай ҳукми худро баровард, ки вохӯрӣ ба анҷом расидааст. Дар ҳамин ҷо, дӯстони гиромӣ, гузориши худро аз варзишгоҳи Нефтяне, ки ноҳияи Рӯдакӣ, аз бозии даври 13-ум бо ширкати Кӯктош ва Душанбе 83 ба анҷом мерасонем. Хайр, то боздид, то гузоришҳои навбатӣ дар телевизиони Варзиш. Хорош, хорош.